салом тамошобинони арҷманд. ман хиромон бақозода муҳимтарин хабарҳои радиои озодиро аз рӯзи сешанбе 25 март тақдими шумо мекунам. Президенти Федератсияи байналмилалии футбол Йозеф Блаттер дар оғози сафари дурӯзааш ба Тоҷикистон бо раиси ҷумҳурӣ Эмомалӣ Раҳмон мулоқот кард. баъди ин вай ба варзишгоҳи марказии Душанбе барои ширкат дар расми кушоиши майдони тармимшуда ва ҳам тамошои сабқати дастаҳои футболи равшани кӯлоб ва истиқлоли Душанбе рафт. ин дастаҳо барои ба даст овардани шоҳҷоми Тоҷикистон мубориза мебаранд. гузориши муфассали моро дар бораи натиҷаҳои рақобатҳои имрӯза дар Душанбе дар сайти интернетии озодӣ дида метавонед. фардо президенти ФИФА дар як ҷашнвораи футболи кӯдакон ширкат карда расман ба соли футболи оммавӣ дар Тоҷикистон оғоз мебахшад. мақомоти Тоҷикистон мавзӯи табодули эҳтимолии заминҳоро дар марзи Тоҷикистону Қирғизистон баррасӣ хоҳанд кард, вале ҳанӯз ҳеҷ ҳаракате дар заминаи кӯч додани мардум шурӯъ нашудааст. ба ҳақиқат ҳеҷ наздик намегирад. тамоман сари дигар кор мерад ки гурӯҳи топографӣ ва дастур шудагӣ ки дар ҳамин минтақаи бодканд истора тамоми паҳлӯҳои масъаларо омӯзеду пешниҳодҳо ирсол намоед. дар ҳамин дора корҳои гурӯҳҳои топографӣ идома дорад. ҷониби Қирғизистон дирӯз гуфт сокинони 3 рӯстои қирғизӣ воқеъ дар марз бо Тоҷикистон омодаанд барои поин бурдани шиддати танишҳои сарҳадӣ бо тоҷикҳо табодули баробари замин анҷом диҳанд. сухан дар бораи накамтар аз 100 хонаводаи сокини рӯстаҳои марзии Масеид, Ариқастӣ ва Тоштумшуқ меравад ки мегӯянд омодаанд бар ивази додани заминҳои худ соҳиби макони нави зист шаванд. имрӯз дар шаҳри Ҳамбурги Олмон форуми иқтисодии Наврӯз бо ширкати гурӯҳи мусиқии Авасто аз Тоҷикистон баргузор мешавад. ин маросим бо саҳми сафоратҳои Тоҷикистон, Афғонистон ва Эрон ташкил шудааст. дар идомаи ҷашнгирии Наврӯзи муштараки мардуми форсизабон рӯзи 26 март дар шаҳри Кобул бо даъвати президент Ҳомиди Карзай қарор аст ҷашни байналмилалии Наврӯзи 3 кишвари форсизабони Афғонистон, Тоҷикистон ва Эрон баргузор шавад. барои ширкат дар ин ҷашнҳо раиси ҷумҳуриҳо Эмомалӣ Раҳмон ва Ҳасани Рӯҳонӣ даъват шуданд. ин ҷашнҳо дар наврӯзгоҳи нави шаҳри Кобул дар минтақаи Пағмон барпо мешавад ки тоза ба ифтихори таҷлили наврӯзҳои баъдии Афғонистон бунёд шудааст. дар рӯзҳои ҷашни Наврӯз дар як гӯшаи маркази тиҷоратии садбарги шаҳри Душанбе бозори фурӯши наи дастсохт хеле гарм шудааст. қимати ҳар як най 10 сомонӣ буда дар давоми 2 соат найсоз Миралӣ Усмонов тавонистааст 30 дона асбобашро ба фурӯш гузорад. Миралӣ мегӯяд садои форами ин асбоби мардумии мусиқӣ таваҷҷӯҳи зиёди харидоронро ба худ мекашад. Сита ҷавонон мехаранд, ҳам донишҷӯён мусиқар мехаранд ки ба ҳамин бисёр садои ширин дорад. вале шунидан кай бувад монанди дидан? барои тамошои қиссаи ин найнавози наврас ба сайти интернетии радиои озодӣ, шабакаҳои иҷтимоии фейсбук, твиттер, ютуб ва ҳам телефони ҳамроҳи худ муроҷиат кунед.